ассалому алайкум бародарои азиз. имрӯз ман аз деҳа баромадам. ки ҳамин хел модар дорад. садқа пои модарҷон садқа ина нигоҳ кунед. ки ҳамин хел модар дорад. дар тӯшаҳои додаат садқа оча. вақте ки ман аз деҳа баромадам, модарҷон ба ман таъкид кард ки ту дар шом успед намекунед ва воқеан ҳам гуфт ки ҳамон модарам шуд. ба донагиёро бибинед, шоколад бимирам дар номадоча. успед намекунӣ, гуфт бояд иноро бигирӣ ту дар раҳ рӯзата кушоӣ. ман қурбони ҳамин хел модар шавам. нигоҳ кунед, ина ҳамина ба ман дода ки ту дар раҳ рӯзата мекушоӣ. аз ин хотир мегӯям ки модар бузург аст. касе модарашро дӯст медораду қадр мекунад ва аз деҳот аст чунин намуд тӯҳфаҳо гирифтааст, ба хотири эҳтироми модарҳо лайка ҷиқида комментарияро нависад. боқӣ худованд нигаҳбони шумо бошад. худоҳофиз.